аз рӯи маълумоти ситоди амалкунанда бо мақсади барқарорсозии оқибатҳои офати табиӣ дар деҳаҳои ҷамоати деҳоти Лангаришоҳ ва қалъаи лаби оби ноҳияи Тоҷикобод ба 268 хоҷагии зарардида масолиҳи сохтмонӣ кӯмак расонида шудааст, то манзилҳои истиқоматиашонро дар муҳлати пешбинишуда пурра барқарор намоянд, ки дар бунёди хонаҳо афсарону сарбозони Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин коргарони ташкилоту идораҳои ноҳиявӣ кӯмак расонида истоданд. аз таърихи 10 июли соли 2021 дар натиҷаи заминларза ба як қатор манзили истиқоматии шаҳрвандони ноҳияи Тоҷикобод зарари калони иқтисодӣ расид. аз ҷумла дар натиҷаи заминларза 58 манзили истиқоматии шаҳрвандон ба пуррагӣ 210 манзили истиқоматии шаҳрвандон қисман зарар диданд. имрӯз аз тарафи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷалби 75 нафар сарбозони қисми ҳарбии 45075 Кумита дар ноҳияи Рашт, инчунин техникаву механизмҳои гуногун барои бартараф намудани оқибатҳои офатҳои табиӣ дар ноҳияи Тоҷикобод кор фаъолият карда истоданд. ҳар як хонаи истиқоматӣ аз рӯи лоиҳаи ҷавобгӯ ба талаботи меъёрҳои сохтмонӣ дар шароити кӯҳистон бунёд шуда истодааст. бо мақсади сохтмони хонаҳои истиқоматии зарардидаи шаҳрвандон дар партави дастур ва супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 1630 тонна семент, 13200 метри квадратӣ болопӯши бом, 1385 метри куби тахта ва инчунин қумушағал ҳамчун масолиҳи сохтмонӣ кӯмак расонида шудааст, то аҳолии зарардидаи деҳоти Лангаришоҳ ва қалъаи лаби об манзилҳои зисташонро пурра бунёд намоянд. рафти корҳои сохтмонӣ дар бунёди хонаҳои истиқоматии шаҳрвандон ҳамарӯза аз тарафи кормандони ситоди рафъи оқибатҳои офати табиӣ ва мутахассисони соҳа назорат карда мешавад, то зарардидагон бо кӯмаки сарбозон ва коргарони ташкилоту идораҳои ноҳиявӣ, инчунин ҳашарҳои дастаҷамонаи аҳолӣ манзилҳои зисташонро дар муҳлатҳои кӯтоҳтарин ва бо сифати баланд бунёд намоянд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Тоҷикобод.